салом алейкум мардуми Тоҷикистон. Ман 72 килограмм ҳастам. Яъне нигоҳ кунед мошинча чанд қадар бақувват ҳаст, вазни ман мебардора, вазни шумо усм бестар. дигар нафаҳмидам, нашунидам нагӯед. Ин бора мошинчаҳои беҳтаринро пешниҳоди шумо мекунем ки худатонам метавонед ҳай кунед. Вобаста ба иди фитр мо ба шумо таҳфифи калон пешниҳод месозем. Ҳар нафаре ки харидорӣ мекунад доставка то назди дари хонаш рафта мерасад. Агар дар доираи нархашон хоҳед фаҳмидан, нархашон 1450 сомон аст. Вазнбардоришона хоҳед бифаҳмидан, нигоҳ кунед чанд қадар бақувват ҳастанд ки вазни мана мебардора. Ина дараш кушода мешавад, ана инҷош мемурад, ана инҷош гиром мешавад. ҳамин дар он регировка карда мешавад. пултам доранд ё. Ина бо барои зани худ рафтан диде чанд қадар мошинчаҳои бақувват ҳастанд. Дар бораи светашон ҳама намуди светашон ҳастанд. аз ҳама муҳимаш чи аст? Доставка ба ҳар гӯшаи канори Тоҷикистон дорад. як бор дар пеш рад касе бирӯз сигналш мети бераҳам истад. Бародарои ғариб, ин мена барои шумо тахфиф кардагӣ ҳастем. харидоро дар рақамҳои дар зер гузашта ҳатман занг занед ба наздиктарин шахсонатон ҳамин гуна мошинчаҳои баландсифатро тӯҳфа созед. як бори дига ба хотири тамошои шумо мерем. нигоҳ кунед. поксиш метиҳам. бародарои азиз, яна инҷо ҷои флешкартазанӣ дорад. USB-ро мезанед, любой намуд мусиқие ки ба хости дили худат ҳастай мемонӣ гӯш карда рафтан мегирӣ. Яна инҷа нигоҳ кунед рулаш чанд қадар мулоимаки хушрӯҳакак ҳастай ки гӯдаки шумо лат намехӯрад. ғайр аз ин дарша бинед худаш кушода мешавад. ду нафар ба ҷо ҳаст дар дохилаш. нигоҳ кунед, ду нафар, ду фарзандтонро метавонед ки дар дохили ҳамин бишнонед, ҳай кунед. ғайр аз ин бародарози ане ки пултам дора ки регировка карда мешавад барои пеш рафтан, барои қафо омадан. ҳама ҷиҳата хуб аст. батареяш чоткаи бад мебарад. ҳамин батареяш бовар кунед, зарядаш ҳамин хел мебарад ки худат роҳат мекунед. на прадоро пешниҳоди шумо мекунем. нафарҳои харидор ҳатман занг занед, мо шуморо мунтазир.